برای یاردم کانال ما سیلکه زیر ویدیو بوده در میدونیم رجیستراسیون میکنیم بونوس تا 1400 روبل. این برای ما را پیشروی میشه و از شما دستگیری. زنده باشین. салом алейкум бародарои азиз. Якчанд рӯз пеш дар бораи вируси хитой яъне коронавирус як барнома карда будем. Қати як донишҷӯе ки дар шаҳри Ухань вилояти Хубей таҳсил мекунад, бисёр бародарои буданд ки дар комментариҳо навистанд ки рӯтонсиҳо хитон кардесте ё барои пул кардесте ё и бачаи ман мешиносем, ин бача дар Россия ё ту дар Тоҷикистони дурӯға кардести барномая. Ҳамаи комментариҳо шахсан ман худам хондум. Ай бародар Комронам комментария хонда, баъд дар ма як галасавой сообщение рӯй кард. ҳозир гӯш мекунем бародаро ман чӣ гуфта. Ассалому алейкум, сози хуби ака, парви саломатия кор бовод хубай. Ака баъд ямон видео ки дар канали худат кардем, бисёриёр ама комментариёшо нахондум, меган ки и бача дар Россия буд, я хелош мегад дурӯға меген дар Тоҷикистонай. ҳар мақсад гапҳои гуногун гуфтан. ман ҳар як тамура комментариёша хондагием, бисёриёш бовар кардаги нестанд ки мақсад ман дар ҳамин Ухань қарор дорам. бароям қайқаози ма я навор кардагием, мақсад беруна нишон додагием, шаҳра нишон додагием, бо мағозаҳоро рафта нишон метем, гуфтем даму навор ҳастай. баъд тамоми ҳамин чие ки мардум мехостанд бибинанд, ман ҳамура сиёмка кардагием. ака илоҷиш боша, агар ман ҳамун видеоро дар худат равон мекунам, дар ҳамун канал бумон бароям бародарое ки боварӣ надоштанд, мақсад хиёл карданд ки мо вора фреб кардестем, ба воситаи мо пул кор кардестем ё ки ягон гапи дига. аммо аксариятш хато мекунанд. мо бародаро ҳамин ситуатсияро нақл кардем. мо ҳамин ситуатсияро нақл кардем ва бародарое ки бовармо намекунанд, мегӯянд шумо пул кор мекунед дигар барои ҳамво ва ба оное ки бо мегӯянд ки мақсад дурӯға мегӯед даиҷа нестен. ман ҳайрон мешавам мардумда. ман дар ютуб чанд видеоро дидам, чанд блогерро дидам ки дар бораи Хитой ягон гуна тасаввурот надора, маълумот даже надора. ҳамо дамо медироянд 8-10 минут 15 минут просто тахчон гап мезананд. ай новостиҳои Россия қа мегиранд, иқа ахборои Тоҷикистон мегира, ҳамура дар ютуб пешниҳод мекуна. бовар кард бисёри шайдили худаш мега куршапарак шида ё ки мега ай мушидай дигар гапҳоро меган. ҳамин ҳамаш факт надоранд, далел надоранд, ҳамаш дурӯғай. ҳамин сабаб ман хостам ки ман дар ҳамин шаҳр вуҷуд дорам, қарор дорам. ман хостам я наворе кунам ки мақсад ба ҳамаи мардум ҳамин фаҳмо шава ки ай ки ҷо омад, чӣ хел омад ва то ҳозир ҳамин чиз давом ёфтестай ва дар ҳамин шаҳр ситуатсия чӣ гунае. инам хеле бародаро, ин буд галасавои Комрон дар шаҳри Ухань. ҳозир дар шаҳри Ухань ва ёра иҷозат наметиҳам давлати Хитой буромадан ҳам шаҳри Ухане ки вирус дар ҳамун ҷои ҳозир ситуатсия камтар дар ҳамун шаҳр безебтара ё дар ҳамун ҷоян дар хобгоҳшон намебуроянд. вақтое ки мисол бояд бурое ки ягон магазин рави, ягон барои хӯрок хӯрдан, ҳамун вақтода буромадиам, ҳамин навора сиёмка кардиам. аввал ман хоҳиш кард ки чӣ хеле ҳозир хутон гӯш карде ҳамин навороя дар каналит парто. барои мо измо мемонем бародаро, хай видеоша тамошо мекунем якҷоя. бародаро, мо ҳамин навора қати Комрон ба кадом хотир кардем? ба о хотире ки кадом бародарое ки дар кадом давлатан, бародарои тоҷике ки ҳамин навора тамошо карданд, мо ҳамин мехоҳем ки ҳамин чӣ дар куҷое боше набошен, хоҳиш мекунем ки ҳамин вирус бениҳоят хатарнок будааст. барои ҳамун эҳтиёт кунем бародаро, берун набуроем. ҳамун бародарое ки бисёртар дар Хитой ҳастанд, эҳтиёт кунем, беҳад хуб меша бародаро. канали Комрона бисёр одамо пурсиданд инстаграмш як ҷоя бурқатиш ҳам суҳбат шавем. ин ҳамин канали Комрона, касе мехоҳад просто дуроен бинен ша дар мисол инстаграмаш чӣ саволе дорен ша надуроен ҳозир дар ҳамҷа ин ҳамҷа дуроен каналша бинен бародаро. бародаро, ҳозир навораи рӯи кардаги Комрона як ҷоя тамошо мекунем. ассалому алейкум бародаро, инамо дар донишгоҳи Ухань, шаҳри Ухань. инамҷа хобгомон, ина донишгоҳ. ҳама тенҷи оромӣ, паша пар намезана, и охрана ҳай. ҳозир бо иншоаллоҳ ба тарафи шаҳр мерем, бозор бо сиёмка мекунем, рӯӣ мекунем. якум наворош мағозаҳое ки ҳамавақт гӯям даиҷа аксарият што рӯзаи шамаҷо ҳамҷоҳоҷиён мехоҳина ҳамаш матрак буда ҷои ҳайҷа як мағозаи дига будад.
لابانی ها یومه تودو لابا تودو ششه راجع هم خوی بوده دو مغازی برای که زبان خودی را نمیتونم یک خدا پرسیدن خدا کارتوشکا میشه کارتوشکا خریدن میگن این اینجا بانان ارزان خریدیم قیمت خریدیم اینجا ارزان بوده رفتیم خرید بچه ها داره جا محکمه راست برا راست همون تا برا فی شفونی ها شفو شفو اینای خلا محکمه کده در روزی که همه جا محکمه اینا مغازش این کدگی اینا دیگه جا همه محکمه و اینای طرف همه مغازه اینا جا همه محکم شده اینا همه جا مغازه همه محکمه این از 39 این 4 تا ما داشته داریم از مورچیات یا نمازونه دوباره همه جا روزهای کلانی که اساسی ویشیدگیان اصلا ماشینا میروند آدما میروند همجا را محکم کردگیان از سبب که ممکن است وابشه بیرون برآمدن یا که یگان ماشین حتی یگان جا رفتن کل شهر دارو قدستان باید محکم کنند همین سبب ما در جوای کجا شایفته با همین راه رفته سید تنگچه بسیار رگوشگاه اینه جای دیگه خرید و فروش اینه جمعه از اینه جمعه نصیب میخوره و ما خویگو توجه لای你到几点上班？我快了，马上就来，我等你上来好不好？好，我们大概1个小时左右。还等1个小时啊？嗯，半个小时不行吗？那我们先买呀。我们先买。این خلان محکمه کده چشا از یه جاگه محصولات بخاریم که باور که تمام شهر محکمه 我们应该6点之前就要收完了。چه خیلی دیدیم برادرها شاهد شدیم امی نوار از شهر اوخان ولایت خوبی بود شهر امی ویروسی که امی شهر اوخان برآمدگی امی یگان کس برآمدن نمی‌نیم دانشجو امی خوابگاه شونده است هر تو بگه خوانو خداوند نگهبانشان باشه در حق این برادرها دعاگو باشه. سلام علیکم.